салом дӯстон, хушомадед ба канали Dom TJ. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Инчунин квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, ҳавлии фурӯшии калон дар ноҳияи Кушониён, 4 хонага дар назди тарабхонаи Яккасарои шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Калинин шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар поёни Корвон шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшии гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд бо рақамҳои соҳибошон. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафте. Якум сар мекунем аз квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар ноҳияи Рӯдакӣ. Аниқтараш гӯем маркази ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷойгир аст. Пеши парчам айни замон сохтмони бино идома дорад. Сохтмон дар якум ошёна қарор дорад. Дӯстони азиз, гӯш кунед чӣ гуна вариантҳо аст. 1, 2 ва 3 хонагаҳо бо масоҳатҳои 49, 55, 60, 70 ва 80 метри квадратӣ. Нархҳо бошад аз якум то даҳум ошёна нархи 1 метри квадратӣ $400 мебошад. Аз даҳум ошёна боло 1 метри квадратӣ $380. Дӯстони азиз, дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки охирашон 0010 мебошад WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳоти Меҳнатобод, маҳаллаи Навҷавон аст. Дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 14 сотиқ замин мебошад. Заминаш калон, 5 дархона, 1 ҳоҷатхона, 1 ҳаммом, веранди 13 метра дорад. Котелниам дорад. 1 хонаи дига анҷомхона. хонаҳо ҳамаш пурра ламинат, таъмир 100%. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизоаш меисад, баъзе чизоаша мебаранд. Нархи хона бошад 715 000 сомонӣ, $67,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 4185 мебошад WhatsApp доранд. нархи хона боз арзон ҳам мешавад. сеюм хонаи фурӯшӣ имрӯза навормон, хонаи фурӯшӣ дар пеши тарабхонаи Яккасарой мебошад. Дӯстони азиз, 3 хонагая 4 хонага кардагианд бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошёна иборат аст. кухния балкон баровардагианд. барои ҳамин 3 хонага 4 хонага кардагӣ кӯчаи Саъди Шерӯзӣ. нархи хона бошад 870 000 сомонӣ. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад ва нархаш боз ҳам арзон мешавад, албатта ки барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 3 хонага 4 хонага кардагӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ дар назди тарабхонаи Яккасарой, наздики лаби Душанбинка. марҳамат дӯстони азиз, минтақаи хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар маҳаллаи Калинин ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин, 4 дархона, кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона алоҳида. об, барқ проблема нест, менависад соҳиби хона. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. таъмираш навай бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар маҳаллаи Калинин ҷойгир аст ва нархаш бошад $150,000, $1,600,000 сомонӣ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0154 мебошад, ватсап доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи ҳавлӣ боз арзон мешавад. агар харидори аниқ бошад, занг занад, нархи хона арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбутта. пушти 7 ахтар мебошад дӯстони азиз. аз 7 ахтар аз раи Калон то хонаи ҳамагӣ 1 километр аст дӯстони азиз, наздик ба раи Калон мебошад. худи ҳавлиам ҳавлии нав аст, нав баъд аз таъмир, ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. 2 сотиқ замин мебошад. бинои 2 ошонага боз такхонашам ба пуррагӣ таъмир кардагӣ ва боз дегдонхонаам дорад. 2 сотиқ замин, 5 дар хона. нархаш бошад дӯстони азиз, аввал 820 000 сомонӣ буд, лекин аз сабабе ки қурби русӣ рубл паст шуд, фуромад, аз ҳамин сабаб соҳиби хона нархи хоная 50 000 сомонӣ арзонтар кардан, 820 небу 770 000 сомонӣ кардагиам дӯстони азиз. фурсати беҳтарин аст, аз даст натиен, срочно фурӯхта мешавад. 770 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ин хонаямо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкашада комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дар онҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагием. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.